азизу гиромӣ, ҳамватанони муҳтарам, шахсоне ки имрӯз мана тамошо карда истодед, имрӯз мана гӯш карда истодед, гуфтаниам ки шукри Аллоҳ мекунам, шукри Парвардигор мекунем, шукри миллатамо мекунем, шукри оромии ватанамо мекунем ки худо ба шукр аста-аста оромӣ шуда истодааст. Ҳазорон бор шукр. Шукри шумо мекунам ки шумо ҳастед. Ману шумо ба сабаби ин барномаи Чашмаи умед ба якдигар шинос шудем, ба сабаби барномаи Чашмаи умед якдигарро фаҳмида истодем, якдигарро гӯш карда истодем. Гуфтанӣ ҳастам ки иншоаллоҳ дар як муддати мисол агар ки дар ҳамин 1.5 сол мисол ё 2 3 соле ки 3 сол шуда истодааст рӯзе ки ман якумин дарсама барои муҳоҷирон дар Москва гузарондагӣ будам. 3 сол шуда истодааст ҳамон ба ҳамин муҳоҷирон дарси гузарондагӣ ма якумин дарси гузарондагӣ ма. Ҳазорон бор шукр мекунам ки то ба имрӯза хеле мардуми мо пешравӣ кард, мардуми мо хеле дигаргунӣ кард. Бисёр бачаҳо ҳозир ман имрӯз ман ҳозир Москва гап зада истодиам, ҳамватанони азиз, ҳозир ман аз меҳмонхона шишта гап зада истодиам аз гостинса. Ман дида истодиам ки дар ҳамин байни як муддати кӯтоҳ, дар ҳамин як байни муддати кӯтоҳ, дар байни 2 сол 3 сол камаш ба 60% ё 50% мардуми мо ҳаваси бизнес кард, аста-аста мардум тамошо карда аз кори сиёҳ буромада истодааст. Мана мисол ман дида истодиам, чандин одамо омада мана гуфтааст ки устоз ман фалон дарсотонро дида баъд аз дарси шумо бизнеса сар кардам ё ки пул пасандоз кардана сар кардам. Бисёро гуфта истоданд ки ман мисол магазини либоса кушодам ё ки магазини аксессуар кушодам ё ки магазини сухафрукт кушодам ё ки магазини моҳӣ кушодам ё ки худам агар ки коргари оддӣ будам ҳозир вай гирифта карда истодиам команда сохта уже бригада сохта, строительный команда карда, строительный компания карда, бизнеси худам ба кор карда истодиам. Баъзе бачаҳо гуфтанд ман маълим участка гирифта дом сохта фурӯхта истодиам. Баъзе бачаҳо гуфта истодааст ки ман экспорт ба кор карданам, ами сухафрукти ва аз дигар давлатҳо худам рафта оварда истодам. Аз Хитой, аз Чили, Вьетнам, аз Америка ва рафта оварда истодам, аз Калифорния, аз дигар чизҳо. Мана мисол ҳамин чизҳо ин бовар кунед ман ҳамақа хурсанд мекунад ки бовар кунед вақте ки ман ҳамин чизҳо мефаҳмам ҳамин хел хурсанд мешавам, ҳама қадар хурсанд мешавам ки ман чӣ гуфтаниам бачаҳо. Ман гуфтаниам ки мо кори карданамо дар кор ки аз кори сиёҳ халқи мо тамоман бурояд. Тамоман бояд ки халқи мо аз кори сиёҳ бурояд. Мо бояд ки дигар ягон майда кори сиёҳ накунем. Аз грузчикӣ, аз кори сиёҳ дар ҳамин давлатҳои бегона омадагӣ бошедага, албатта ин ҷоҳо уровни ҳаёт баландтар аст ку ҳаракат карда мутахассис шудан дар кор, ҳаракат карда мутахассиси нақс шудан дар кор, грамотный шудан дар кор, ҳамон соҳо ва корро ёд гирифтан дар кору карьера сохтан дар кор. Агар шумо ягон ҷо ба оилаи қатъи кор карда истода бошед, немедленно фокусатон ҳам бамонед, як соҳаш ба профессионал шед, карьера сохта боло ба буромадан гиред. Агар ки частни компания ба кор кардани ту боло аз шумо фақат соҳиби компания аст, дигар боло буромадан намешавад, горизонтална карьера созед дарозиш қатъи. Ин кора тунедага бо ин кора шод гиред, бо як кори дигаша, бо як кори дигаш, горизонтална шод гирифта рафтан гиред. Дар оянда шумо ҳама одами потенсиални ҳастед ки вай шумо партнёр мегирад. Мана мисол як кафе дошта буд, мегӯд мана дуюм кафея мекушем, ту партнёри ман шав. Ё ки як магазин дошта буд, дуюмаша мекӯд кушем, бивақт ту партнёри ман шав. Чунки шумо ҳамин қабатош ҳар як горизонтални линияша аз закуп то логистика то продажа то истеҳсолоташа ҳамаша медонед дия. Барои ҳамон ё горизонтална карьера созед ё вертикална созед. Пул надошта бошед, ҳамин хел кор кунеду аста-аста комиссиони ба партнёр шуда буравед. Ин беҳад зарур. Сахт илтиҷо мекунам, сахт миннат дорам, сахт илтиҷо мекунам, сахт пешниҳод мекунам аз ҳамон бачаҳое ки фаҳмиш доред. ҳаракат кунед. Одаме нест ки бефаҳмиш таваллуд шуда бошад дар дунё. Просто одаме ҳаст ки чӣ гӯям диққат намекунад, ҳаракат намекунад, ҳавас надорад, болои худаш кор намекунад. Ягон одам беақл таваллуд намешавад. Чунки ҳар як инсони худованд як соҳа ба
дар дилаш меҳр андохта, ҳамн як соҳаба ҳунару таланташа додагӣ аст. Просто ҳавая бедор кардан дар кор ин беҳад зарур. Мақсади асосии ман чи? Чунки халқи мо бояд ки аста-аста як 10 соли оянда баъмин то 2030 бояд ки мо полностью анами қолабе як қолабе восприятия, чигум, як восприятие ки мардуми бегона нисбати мо пайдо шудагӣ аст. Мана мисол, мардуми бегона гумон мекунанд ки тоҷикҳо фақат кори сӯя метавон, грузчика метавон, кори сӯёба хубан, уҳдабуро нестанд, тавоно нестанд. Мана ин хел мардуми бегона ҳозир ҳамин хел тасаввур дорад нисбати ману шумо. Особенно дар Россия. Чуба, агар дига буридага тоҷику мо якта тавонош бисёр, не ки чашм ба намезанад. Якта тавоно бисёр, не ки чашм ба намезанад. Вақте ки массави халқи бисёр кори сӯёба ҳаст, во гум мекунанд ки ҳаме тоҷику ҳамин хелан, ҳаме мардуми тоҷик ҳамин хелан, во ҳамин хел тасаввур карда истоданд. Мо бояд ки анами қолаби тасаввуроте ки ҳозир дар майнаи сари ҳамин мардум шудагӣ, мо бояд шиканем. Сета кора кардана мо дар кора барое ки тоҷик позитсионировад миллати мо дига хел уровен ба. Мо худомо бояд худомо нишон додана ёд гирем. Сета чиза кардам. Якум, қолаби восприятии мардуми бегона шикастан дар кор нисбати миллати тоҷик. Ва бояд дигар гумон накунад ки мардуми тоҷик фақат кори сӯя кардан метавад, фақат марди корай, неграмотнаҳай, баъд чизи 10 сума 1 сумба кардан метавад. Бо як калимаҳое пайдо шудагӣ байни ҳамин мардуми русбакӣ мождила по-таҷикски. Ин чифтаги гап. Масалан чизи 50 сума 2 сумба кун. Чунки бечораи тоҷико слишком дешево кор карда истоданд. Ин қолаби ману шумо шикастана мо дар кор. Дуюм, худи мардуми худомо гумон мекунад ки қиин аст бизнес сохтан, қиин аст кор кардан, қиин аст грамотни будан. Ана ин қолаба шикастан дар кор ки халқи мо ин хел фикр накунад ки худаш ба бовариш зиёд шавад ки да ман любой кор кардан метавам. Ҳамин одам мекардаги кор ку. Одам мекардаги кор боша ман ёд мегирам. Ҳама хабари хуштарин дар дунё чия? Ҳама чиза омӯхтан мешавад. Всё можно научиться. Хабари беҳтарин, хабари хуштарине ки ҳаёти шумо ба аст, ман гуфта нестам ки ҳама чиза шумо омӯхтан метавонед. Вақте ки шумо мақсад карда аз пасаш шудед, любой чиза омӯхтан метавонед. Дар дунё ягон чизе нест ки шумо омӯхтан натавонед. Мумкин фақат баъзе одам ба 1 бор 2 бор ё 10 бор ҳаракат кардагиш ба ёд мегирад, баъзе одам 50 бор 100 бор ба ёд мегирӣ. Ҳама мактаби миёна хондану навистана ёд дод ку. Чӣ хел ёд дод хондан навистана мактаби миёна? Тамоми инсона ёд дод ку. Чӣ хел? Баъзе кас ба 1 бор нишон, баъзе кас 50 бор нишон дод, баъзеш ба 100 бор нишон дод. Ҳар як ҳарфа одамо ёд гирифт. Ману шумо ҳамин кора кардам дар кор. Значит, дуюм восприятие ки ману шумо бояд ки психологически шиканем и партем, ягомра шикаста партем. Ин ки халқи худамо гумон накунад ки ман наметавонам кардан. Халқи мо бояд худаша чӣ хел қабул кунад? Ман метавонам кардан. Ман уҳдабуро ҳастам. Ман омӯхта метавонам. Ман ёд мегирам. Дал немам агар кардан натавонам, ҳеҷ гап не. Но это вопрос времени. Баъд аз чанд вақт ман ина ёд мегирам. Ҳамин чиза қолаби сари мардуми мо ҷойшунаш дар кор. Сеюм чизе ки халқи мо бояд ки якҷоя кор кардана ёд гирад ки тавоно нотавона ёд тиҳад. Доно нодона ёд тиҳад. Ана чӣ гум умни обичноб одама кашола карданаш дар кор. Қоиди дунё ҳамин. Анамин сета чиза ману шумо бояд ки чӣ хеле карда созем. Ман орзу мекунам ки дига мардуми мо мардикорӣ накунад. Чуба, вақте ки халқи мо мардикорӣ бас кард, тез сатҳи зиндагӣ боло мерад. Як сатҳи зиндагӣ тез боло мерад. Як ин резко вилоят мекунад экономики халқи мо ба, ҳам ҳаёташ ба, ҳам сифати зиндагиш ба, ҳама ҷиҳата вилоят мекунад бачаҳо. Ҳама ҷиҳата. Барои ҳама қадар чӣ қадар бизнесмено бисёр шуд, ҳама фоидааш бисёр. Кадометон ки бизнесмен ҳастед, бачаҳое ки дар он пешатон мо кор мекунад ва ҷиҳантон аст мехеш аст мекай ва даъват карда ва ёд доданатон дар кор. Беҳад зарур ки бо шумо даъват карда нағз ёд тиҳед. Ин беҳад зарур. Гуфтанам ки ҳамин 10 соли оянда барои мардуми мо проривной сол аст. Дар ҳамин 10 соли оянда ману шумо бояд ки ҳам ҷамъиятамон созем, ҳам миллатамон созем, ҳам восприятие халқи дунё нисбати ватанамо дига кунем ки мардуми бегона дили пур қатрафта кор кардан гирад дар Тоҷикистон. Ҳам худамо муносибатамо дига кунем нисбати ҳамин ватанамо. Бас кунем хеле гуфтан ки нарав, намешад, накун, ин гапа бас кунетон. Рафта кор кардан дар кор. Рафта обод кардан дар кор. Одамо ҳавас мекунад ки Сингапур равам, Корея равам, кор кунам, инвеститсия кунам, ёки Малайзия равам, ёки Америка, ёки Германия. Ҳамунам пештартар ҳамин хел набуд соро ё Дубай.
солҳои 50 бинӣ 60 бинӣ 1950 1960 ҳамин Дубай Малайзия то ҳамин чиза айнан бедуино буданд. Дубай ба ҳаво ҳам ҳамин хел буданд. Акун шудан ин хел. Ҳава ҳам акси чӣ ба? Илм, ҳунар, тавоноӣ, халқ кардаги кор. Ману шумом кардан мегирем. Барои ҳама мо ҳамин се та чиз агар дига кардан тоем, якҷоя кор кардан тоем, нисбати халқамо, нисбати ватанамо восприятия дар дунё дига хел имидж созем, имидж бақувват созем. Сем худамо бояд ки аз мардикорӣ бурем ки худамо худо пас назанем. Баъзеҳотон мегӯяд ки мардуми бегуна мо ҳурмат намекунанд, мардуми бегуна мо пас мезананд, хормо мекунанд, азоб мо метиҳанд. Не, мардуми бегуна мо пас ба зада истодагиш не бачаҳо. Мо худомо пас ба зада истодем. Чӣ хел? Ҳаракат карда ҳамин документомо сар вақт намекунем. Ҳаракат карда қонунӣ кор намекунем. Ҳаракат карда ҳамон чиза намеомӯзем. Баъзе ҳам бачаҳо 10 сол аст дар Россия, нормально даже камутумам ки бошад, ҳамон кори худаша профессионал ёд нагирифта. Ақаллан документаша карда намегардад. Ман намегӯям ки грамотно супер ту русӣ гап зани очи. Ақаллан ҳамон кори худа беҳтартар ёд гирифтан дар кор. Барои ҳамон ҳозир ман ҳамин документация шуда истодааст ё талаб карда истодан ку ин наоборот халқи мо ба ёрдам мекунад бачаҳо. ҳозир ман ҳамин документҳоя ва ё маҷбур карда срок мондагӣ ҳастанд чи шумо ин чизҳо зиқ нашед, ин чизҳоя кунед, он ин чизҳоя кунед, осон мешавад.